ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Гипразем қарор дорем, канечкаи маршрутка ва автобусо. Аз ин тараф Гарадок ба худи Гипразем, Деҳқонбозор, дар инҷо нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва аз ин тараф бошад маҳаллаи Пахтакор. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, Навбаҳор. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар 8-ум ошонаи мана ҳамин бинои 10 ошонага ҷойгир аст. Ворид мешавем. Даруни подъезд, лесничи площадка, лифт аст, кор мекунад ва мана ҳамин хона мебошад. Се хонага бо масоҳати 71 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. Хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона чӣ хеле ки мебинед бо таъмири хуб таъмин аст ва дар ин ҳуҷра боз балконам ҳаст. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хотир расон мекунем тирезаҳои хона панҷара кардаги дӯстони азиз ва чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад, хона мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед. охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. хона чӣ хеле ки гуфтем, се хонага бо масоҳати 71 метри квадратӣ мебошад. дар инҷо ҳаммом, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ин бошад ҳоҷатхона. ва дар инҷо ошхона. нархи хона бошад 670 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. худо нигаҳбон.